Assalomu alaykum va rahmatulloh. So'zing. Nigah kujozam. Ramoy firajozam. Assalomu alaykum. Чехе граница рафти? Граница? О, газам. Граница ништяк рафти. Дай амун кам гайё хам дадам. Ҳаматон дакини додуна нақс кини. Работа боша? Меканам бун. Час низане. Час низане. Агар патент накини. Достик зане. Ана. Газам. О, ним бачо немихали. Кондар алам демистан кода. Ҳама касайна мошинда се вақт ҷои хоб Гасница бепул. гасниса бепул хафода гасниса бачаҳо ёфта ҷо намерасида бо ана ҳай рӯзи саиди ҷумъа ҳаматонда муборак шавад. Ҳаматонон азиз. мо аз сарҳад гаштем соҳу саломат, ягон кас намонд. мо обратно Санкт-Петербург рафтастем. дар амони Аллоҳ боше ҳама каса. До свидания. ҳама каса аз сарҳади Казохистон. ина бародаро гав зане нишон диҳам бачаро меофтем бачаро нишон диҳам ҳамаро нигоҳ кушед гав зане Сағиро гав задан гире сағирои. Яс купа бидас. Кишалым тора айоматакиш. Ама тинjай. Ама куспан бори хова. Газане як ҷо омаде. бародаро хати ҳама каса аз Қазоқистон омадем тарафи Санкт-Петербург. раҳмат ба диққататон. дар боло дар номеро телефон кунед. номероро дар болои экран мемонум.